از شرکت شفا روغن تازه سیاه‌دانه را میتوانید دسترس کنید. اگر که شما از درد سر اذیت میکشید یا نفس تنگی و درد دل دارید و یا بیماری پروستاتی دارید، پس به این شرکت مراجعت کنید. داروها برای حفظ کردن ریش و موی سر، همه داروها با صفت بلند میباشند. حتما از نام کانال یوریست جی مراجعت کنید. این شرکت برادران تاجیک در خدمت ما و شما میباشد. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристи ҷей. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. худованд кунад ки ҳамеша ҳар яки мо шумо тансиҳат бошем. тамошобинони азиз, имрӯз мо ахборотҳои нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем ва комментарияҳоро мехонему ба саволот ҷавоб мегардонем. видеоро то охирша тамошо кунем бародарони азиз. як савол аз ҷониби тамошобино бисёр пешниҳод мешавад ба мо оиди патент дар Федератсияи Россия. Чхеле ки қонуни нав шидагиай пас аз соли нав дар Федератсияи Россия барои муҳоҷирони меҳнатӣ, касое ки дар муддати 30 шабона рӯз патент дастрас карда наметавонанд ва ёро ҷарима мекунанд ва баъд ҳуҷҷатҳошона қабул мекунанд. дар ҳамин мавзӯъ камтар равшанӣ меандозем. хуб гӯш кунед то мавзӯи зарурӣ ва ҳатмия бародаро. ҳар як шахсияте ки аз Тоҷикистон ба Россия сафар мекунад ва дар мигратсиони карташ работа нависондагӣ бошад, агар ӯ шаҳрванд уҳдадор аст ки дар муддати 30 шабона рӯз патенти худша дастрас кунад. новобаста аз ӯе ки ӯ дар ягон ҷо кору фаъолият карданӣ ҳаст ё ки не, аз сабабе ки вай работа нависондагие дар мигратсиони карташ, вай уҳдадор мебошад ки дар муддати 1 моҳ патент дастрас кунад. вале шахсиятҳое ки зиёда аз 1 моҳ мешавад, 40 рӯзу 50 рӯз мегзара, баъдан мераванд патентҳои худшона пешниҳод мекунанд, ӯ шахсиятҳо аввалан 10 000 рубл ҷарима пардохт мекунанд, баъдан метавонанд ки баъд ҳуҷҷатҳошона барои дастрас кардани патент пешниҳод кунанд. ва дар иҷа як савол ба миён меояд. касое ки 40-50 рӯз мегзара, мераванд 10 000 рубл ҷарима меспоранд ва баъд патент меспоранд. оё ин ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба номи ҳамун шаҳрванд мешавад ё ки не? бале бародарои азиз, дар ҳоле ки шумо 40-50 рӯз мегзара, баъд мерен 10 000 рубл ҷарима меспорен, аллакай ҳамин қара бидонед ки ба номи шумо якта нарушения дар базадани Федератсияи Россия сахранид мешавад. ҷаримара месупорӣ ё ки намеспорӣ, дар ҳоле ки таъин кардан аллакай ба номат ҳисоб мешавад. дар базадани ҳар як ҳуқуқвайронкунии маъмурие ки шумо содир мекунед то муддати 3 сол сахранид меист. ба ҳамин хотир бародарони азиз, дар ҳоле ки шумо вориди Россия шиден, аз пайи регистратсиятон бошен, аз пайи патентон бошен, чунки агар ки шумо як бор ҷарима супориден 10 000 рубл ё ки 15 000 рубл барои патент гирифтан, аллакай дар номи шумо якта административни правонарушение мешавад ва дар ҳоле ки шаҳрванди хориҷӣ дата административни правонарушения содир мекунад дар Федератсияи Россия, запрет на въезд мешавад. дар ҳоле ки дата ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ карден, метавонанд въезди шуморо маҳкам кунанд, аз Федератсияи Россия ихроҷтон кунанд. зарем ба қисми дигар ахборот. кори муҳоҷиронро дар якчанд соҳа маҳдуд мекунанд. дар куҷо ва дар кадом соҳаҳо? дар яке аз минтақаҳои Федератсияи Россия масъалаи коҳиши ҷойҳои корӣ барои муҳоҷирон дар чанд соҳа баррасӣ мешавад. дар вилояти Калуга фаъолияти муҳоҷирон дар соҳаи савдо ва хӯроки умумиро маҳдуд мекунанд. яъне ки дар шаҳри Калугаи Федератсияи Россия маҳдудият барои муҳоҷирон дар корҳои савдо ва хӯроки умумӣ маҳдуд карда мешавад, ворид мекунанд. дар ин бора губернатори субъектии Федератсияи Россия хабар додааст: мо маҳдудияти сартосарӣ ҷорӣ намекунем. мо шумораи квотаҳоро танҳо ба дараҷае кам мекунем, ки он ҷойҳои холиеро ки аз ҷониби сокинони маҳаллӣ пур карда нашуданд ба муҳоҷирон диҳем, гуфт раиси вилояти Калуга. ба гуфтаи ӯ, соли гузашта чунин рух дода буд, ки шумораи муҳоҷирӣ бештари нисбат ба талабот ба кишвар ворид карда шуда буд ва инчунин қайд намуданд, ки равандро зери назорат гирифта онро қатъ кунем. шарҳ дод дар ин бора раиси Калуга. яъне ки дар соҳаи савдо ва хӯрокворӣ маҳдудиятҳои нав барои муҳоҷирон ворид кардани маҳдудиятҳо сабабаш барои зиёд тақсим кардани квотаҳо мебошад. яъне квотаҳое ки барои муҳоҷирон ҳамасола ҳукумати Федератсияи Россия ҷудо мекунад,
аз ҳамин сабаб маҳдудиятҳои нав ворид кардагиянд. Касое ки мисол мегирем дар соҳаи савдо ва хӯрока кору фаъолият мекунанд, фоидаи аз ӯ шахсиятҳо ба ана ҳамон вилоят, ноҳия ё ки шаҳр намераса, ӯ шахсиятҳоро кору фаъолиятшона манъ мекунанд ва ба ҷои ӯ бо тариқи квота одамои нав кору фаъолияти худшона метавонанд ки шурӯъ кунанд. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. салом алейкум бародари азиз, зиндаву саломат бошед. раҳмат барои видеоҳо бародар. як савол доштум, агар ҷавоб медодӣ миннатдор мешудам. ман вид на жительство дорум, зан дорум, гражданини РФ. ман медонам паспорт гирифта ЗАГСа уже 3 сол мешава, аммо фарзанддор нестем. пешакӣ раҳмати Аллоҳ ва муваффақият ба шумо. ҳазор раҳмати калон бародари азиз. дар ҳоле ки шумо ҳамсар дорен ва ҳамсари шумо шаҳрвандии Федератсияи Россияро дора, шумо бо тариқи ҳамсартон метонистед ки дар ин муддати 3 сол аллакай соҳиби гражданствои Россия бошед. чунки яке аз асосҳои бо роҳи осон гирифтани шаҳрвандии Россия ЗАГС мебошад, ки бо тариқи ЗАГС дери дер то аз 6 то 9 моҳа шаҳрвандии Россияра метони соҳиб шавӣ. Мавлонова нависондаи: салом акама, паспорти вид на жительствама гирифтам, лекин гражданина айрӯи русира намедонам, натонистам гирифта. чӣ кор кунам? Як маслиҳат, яъне илтимос, пешакӣ раҳмат. як комментария бениҳоят хуб нависондаи ва ман як чанд рӯз пеш як видео кардам, гуфтам ки Федератсияи Россия тасмим гирифтагие ки дар давлатҳои Осиёи марказӣ марказҳои муҳоҷират кушода кунад ва ин марказҳои муҳоҷиратӣ барои донистани забони русӣ, барои таълим гирифтани забони русӣ ба шаҳрвандои Осиёи марказӣ метавонад кӯмак кунад. ва дар ҳамин гапи ман бисёри нафарҳо зид биромаданд ки русӣ уқадар забони қин нест. русиро ҳозир аксарияти шаҳрвандон медонанд ё ки русиро донистан зарур нест. умуман фикрҳои худшона баён карданд, лекин президенти Федератсияи Россия яке аз асосҳо барои гирифтани шаҳрвандии Россия махсус донистани забони русӣ ва донистани фарҳанги Россияро гуфтагие. ҳар як шаҳрванди хориҷие ки фарҳанги Россияро намедонад, забони русиро намедонад, аз инҷа пас мутобиқи қонуни нави Россия ба вай шаҳрвандии Россия дода намешавад. ба ҳамин хотир марказҳои муҳоҷиратие ки дар Осиёи марказӣ дар давлатҳо кушода мешавад барои шаҳрвандои Тоҷикистон, Қирғизистон, Узбекистон, дигар ҷойҳо бениҳоят роли калон мебозанд ва як дарсҳои хуб барои шаҳрвандо дода мешавад. барои надонистани забони русӣ чӣ хеле ки қайд кардӣ, натонистеса гирифта, варианти ай ҳама осона меяд ки забони русиро хид мекунӣ ва баъдан метавонӣ ки соҳиби шаҳрвандии Россия. Тоҷикистон ба пеш нависондаи: салом сози акаи Сормон, ҳамин саволи мана ҷавоб дед. агар дар Москва бошӣ, чӣ хел симкартаҳоро аз нав ба қайд гирем? пешакӣ раҳмат барои ҳамаи саволҳо ҷавоб додӣ. ман подписчики шумоям, фақат ба пеш. ҳазор раҳмати калон бародари азиз барои подписчик буданат. вақте ки дар Россия бошӣ, аз нав ба қайд гирифтан наметавонӣ ва мумкин ки ҳамун сроке ки ҳукумати Тоҷикистон додагиай барои аз нав ба қайдгирии симкортҳо мумкин продлид шавад, лекин айни ҳол маълум нест ки продлид мекунанд ё не. то 15 феврала муҳлат додагиянд, пас аз 15 маълум мешавад ки срок продлид мешавад ё ки не. Аҳмадҷон нависондаи: салом акам, мо патент дорем, регистратсия кунем ё ки не? ту чӣ хел патент дорӣ дар ҳоле ки регистратсия надорӣ? мумкин патент доштаи, регистратсия доштаи ва баъд регистратсия бучидаи, чунки бе регистратсия дар ягон ҷо патент наметиҳам ба шуморо. регистратсияра албатта ки продлид ка. ва як чизи дигаро гуфтан мумкин ай дар ҳамин мавзӯъ ки бисёри нафарҳо барои патент гирифтан мераванд, муроҷиат мекунанд ва регистратсияҳошон 20 рӯзу 15 рӯз дига срокшон мондагиай. мераванд документҳошонро барои патент пешниҳод мекунанд ва сроки регистратсияшон буд мешавад, мутаассифона патента гирифта наметавонанд. ба ҳамин хотир ҳамин чиза аҳамият бидиҳед ки на камтар аз 1.5-2 моҳ срок дошта боша регистратсиятон, баъд бирен патентона биспорена дастрас кунед, чунки бе регистратсия ба шуморо патент наметиҳанд, суми расходкардагитон месӯзад, ҳеҷ каҳоро возврат намекунад.
супер класс нависонда. Ассалому алейкум. Савол ака. Ма дар Екатеринбург патент кунам. Баъд ба Санкт Петербург ё Москва равам. Ҳамон патент ба кор меояд. Ҳоло патенти ман 2 моҳи дига срок дорад. Пешакӣ раҳмат. Не бародари азиз. Дар ҳар кадом шаҳре ки ту кору фаъолият кардеси патент гирифтагӣ, танҳо дар ҳамуҷа иҷозати кор кардан дорӣ ба ӯ патент. Екатеринбург патент дошта бошӣ, дар Москва патенти ту ба кор намеояд. Ғафуров нависонда. Салом акаи Сормон бошӣ. Барои Россия рафтан ба муҳоҷират кадом справка дар кор меша? Сертификат. Справкаи беморӣ мере тест меспорӣ ва бо тариқи тест метавонӣ ки ба Федератсияи Россия барӣ. Суҳроб Исломов нависонда. Салом алейк акаи Сорбон, меган трудовой договор надошта бошӣ, патент платит кардан наметавонӣ. Мегуфтем ки ҳамин ростай камтар маълумот медодӣ. Пешакӣ раҳмат. Бародари азиз, касое ки трудовой договор надоранд, мақсад бо ширкатҳое ки кор мекунанд трудовой договор кардагӣ нестанд бо ҳаму соҳибои ширкатҳо ва патент доранд. И гап дуруғае ки платит кардан наметавонӣ. ё касое ки трудовой договор надоранд, патенти ва ё аннулировад намешавад. Патент танҳо дар як ҳолат аз байн мерава, аннулировад мешава, дар ҳолате ки шумо аму сроке ки дорен, ай срок дер меспорен, ё ки 1 моҳ ё ки 2 моҳ намеспорен. Дар ҳамин ҳолат патент аннулировад мешава. Тамом. Дар ҳоле ки трудовой договор надорен, патенти шумо аннулировад намешава ва пули патентам спорида метавонед бе ягон мушкилӣ. Маҳмадулло нависонда. Салом алейкум. Мо 2 сол шид Москва даем. Документ надорем. Мо метавонем регистратсияи тоза кунем, патент кунем? Наметавонем бародари азиз. Ҳозир агар бира ба ФМС ё ки регистратсия агар дошта бошӣ, баъд бирай мешавад. Дар ҳоле ки регистратсияам надошта бошӣ ва патентам надошта бошӣ, ба ФМС муроҷиат ки ҷошда мегиранд, депортат мекунанд. Барои ки муҳлате ки Россия додагӣ буд барои касои бедокумент, он муҳлат ба охир расидагӣ. Як каси дига нависонда. Салом алейкум акаи Сорбон, ман 16 сола Россия равам. Мигратсионка чӣ хеле мегирам? Не ки барои кор меравам ё не? Ҷавобро гардонед. Бародари азиз, 16 сола барои кору фаъолият кардан дар Федератсияи Россия иҷозат наметиҳанд аввалан ва мигратсиони картаи работа наметиҳанд, патент гирифта наметавонӣ кор кардарам. Рӯзҷон нависонда. Салом бародар, мара 3 бор штраф кардагиам. Ман ҳозир дар Россия қарор дорам, не ки ҳар 3 штраф ман споридагиам. Вақте ба Тоҷикистон баргардам, мара депорт мекунанд ё ки не? Бале бародари азиз, дар ҳоле ки 2 административни правонарушения ба номи шаҳрванди хориҷӣ дар база ки сохраничид бо тариқи автоматӣ запрет на въезд мешавад. Бародарони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи иловагӣ бошад дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.